наслгирӣ ин асосан аз нуқтаи назари илмӣ се давраро дар бар мегирад. Яъне наслгирии замистона, наслгирии нимзамистона ва наслгирии баҳорӣ. Аз сабаби он ки бисёри хоҷагидорои мо барои наслгирии давраи замистона тайёр нестанд ва умуман илмам ҳамин хел маслиҳатҳо метиҳад ки аз нуқтаи назари илмӣ ки бисёртар насла дар фасли баҳор гирифтан дар кор. Яъне ки қушқормонии молгӯсфандҳоро мо дар моҳи 1 октябр агар сар кунем, аллакас аз моҳи март наслгирӣ сар мешавад. Ки вақте ки наслгирӣ дар моҳи март имрӯз агар сар шавад, аз пеш боронгариҳо мешавад, гармии баҳорӣ нағз мешавад ва алафи сабзи баҳорӣ мерӯяд. Чорвои мо ки аз алафҳо истифода мебарад, аллакай вай сершир мешавад, вале дар пистони худ шир пайдо мекунад. Молгӯсфандони мо ва барачҳои мо ки аз шир истифода бурданд, онҳо солим бардам калон мешаванд ва ба воя мерасанд. Дар ҳолатҳое ҳаст ки мисол гирем ки бароҳои навзодек мешавад, онҳо аз модари худ сағир мемонанд. Бо сабабҳои гуногун ки мисол модарҳошон талаф мешаванд ё кушта мешаванд, бароҳои сағирро имконият ҳаст ки аз шири гов истифода баранд. Дар 100 грамм шири гов як тухм ва 50-45 грамм шир ва шакар илова кунанд ва онро гарма карда ба ҳамон барачҳо нӯшонанд. Барачҳои сағираам бо талафоти кам ба воя мерасанд ва дар оянда гӯсфандҳои хуби зотӣ мисол дар рамаҳо нигоҳ бин карда ба истифода бурда мешаванд.